идома. неъматуллоро ҳолати зоҳирии ҷиянаш ба ташвиш андохт. дар муддати 1 соате ки ӯро интизорӣ мекашид, андешаҳои ваҳмангез аз хаёли милисаи таҷрибадор гузашт. аммо муҳим он буд, ки ин лаҳза ҷамшед пешу рӯяш зиндаву солим меистод ва ғайр аз эҳсоси наздикии хешовандӣ, ҳисси ифтихор аз ҷияни қаламкаш, неъматулло дар гӯшаи қалб орзуи дигаре мепарварид. ӯ аз ин орзу ба касе лаб накушода буд, вале ин армони дилаш худ ба худ наздик мешуд. амаки меҳрубон ба ғайр аз фаришта дигар фарзанде надошт ва мехост ҷигарбанди ягонаашро бо ҳама боигирие, ки бо пагонҳои капитанӣ ҷамъ овардааст, дар паҳлӯи ҷамшед бубинад. дина бегоҳ фаришта дар ҳузури падар ба ҷамшед, писарамаки журналисташ, изҳор дошт, ки мехоҳад мисли вай журналист шавад. аз шунидани ин орзуи духтар чашмони ҷавон барқ пошиданд ва ваъда дод, ки ҳатман ба духтарамакаш барои дохилшавӣ ба риштаи рӯзноманигорӣ кӯмак мерасонад. ҳамчунин падари ҷамшед рӯйрост ба фарзандаш дар назди неъматулло ишора кард, ки вақти хонадоршавиаш расидаасту падар мехоҳад ба ягон дари бегона барои хостгорӣ сар нахалонад. ҷамшед сурх шуд, вале ба ҳар ҳол посух дод: ақаллан 1 соли дигар сабр кунед. ана ҳамин амаликунандаи ягона орзуи капитани милиса пешопешу ӯ мисли хаёлгум карда пешпо хӯрда қадам мебардошту ҳатто эҳтироми амакро фаромӯш карда паёпай сигор мекашид. аммо амак чизе напурсид, зеро гумон мекард, ки ин ҷияни машҳураш хато намекунад ва пешакӣ худро дар қиссаи детективӣ тасаввур намуда лаззат мебурд. дар назди прокуратураи ноҳия ҷамшед ногаҳон худро ба хараки роҳ партофт ва папкаи кӯҳнаашро кушода номаи Хадиҷаро берун кашида кушод. нома дурудароз, вале саросар аз ашки дида тар гашта, баъзе ҳарфҳо ба зур хонда мешуд. эй оне ки номаи маро мехонӣ, ман то лаҳзаи охирин чашм ба роҳи ту будам ва ҳангоми интизорӣ ҳақиқати талхеро дарк кардам. ман рӯзноманигорро берун аз муҳити айём тасаввур менамудам, вале дар лаҳзаҳои вопасини умр ҳис кардам, ки хаёлоти романтикӣ маро фирефтаанд. дар зиндагии имрӯз қаҳрамонҳои китобӣ нестанд ва махсусан дар ин шаҳри балозада пайдо нахоҳанд шуд. лек бо вуҷуди ин, ким чӣ хел эҳсоси боварӣ ба нафрати ман ғолиб меояд. пиразан қариб ҳама зиндагии маро медонад, вале ман дигар намехоҳам, ки касе қиссаи рӯзгори маро донад. гарчи ташнаи ҳақиқат мурдам. охирин умеде, ки доштам, рӯзнома буд, вале шумо ҳам наомадед. ман мехоҳам қиссаи зиндагиамро тавассути шумо ба мардум рӯшан кунам. танҳо ҳаминро мегӯям, ки декани факулта ҳаёти маро сӯзонд, на омӯзгори дигар. пиразан медонад, ки кадом муаллиме сабабгори мусибати ман аст. нашавад, ки шумо барои ҳақиқаткобӣ устодони дигар факултаро азоб диҳед. шавҳарам ҳамкасби шумо аст. номашро намегӯям. бигзор ӯ то охири умр нисбати ман чун дар бораи як фоҳиша фикр кунад. тавассути телефон таҳдид кард, ки барои хиёнат маро мекушад. рӯзҳои наздик меояд, лек ман ба ӯ сахт нафрат дорам. шавҳарам намедонист, ки ҳар шаб соҳиби хона маро меронд то пул ёбам. ишқи аблаҳона ба ин шавҳари хиёнаткор дари тамоми дуньёро барои ман баста буд. ман на ба волидайн рӯи ниёз оварда метавонистам, на ба ягон шинос. моҳонаи ночизе, ки дар симои шаҳр мегирифтам, ба як рӯзи ман мерасид ва дар ин шаҳр мисли ғарибон ҷойи рафте надоштам ва дӯстдори ман тини сиёҳе барои зану фарзандаш нафиристод. аз нодорию шиками гуруснам истифода бурда маро ба кӯи расвоӣ бурданд. маро мекушанд, ман инро эҳсос мекунам. маро ё маҳбуби худобехабарам мекушад, ё касоне, ки ман хизматашонро мекунаму оқибат фиребашон додам. соҳибони дар даруни нохунаки ман соҳибони шаҳранд ва панҷа дарафкандан бо онҳо кори одами аблаҳ аст. дуньё аз ман рӯи тофта ва барои ҳама бегона фоҳишаи кӯчаам, вале маро ба ин роҳ муҳаббати аблаҳона таҳрик кард. ман ба чашми баста аз баҳри ҳама гузашта дунболаи ишқ рафтам. ишқи хонасӯз. андешаҳоям парешон.
این مبلغ برای آن است که این نامه را میخواند. به خاطر برگشته بخت و نامراد پرشکسته که زیستن میخواست. تو خواننده این سطرها برای من دعای نیک کن. خواهش، زیرا مرا با دعای نیک نه با لعنت و نفرت میگسلانند. برای آنکه بار با دعای خیر یادم کنی، این پولها را به تو میگذارم. دعا هم در این شهر با پول خریده می شود. بگیر این کاغذهای مراد و قسمت سوز را که به عوض در میدم کشانیدن هیروئین به من دادند. فقط یک دعای نیک ای انسان. جمشید به خود لرزید. جوان آرزو پرور نزد واقعات و روزگار عاجز ماند. نه، او روزنامه‌نگاری که پیشش را از مرتب ساختن چند جمله و ثبت اندیشه چند نفر در مورد یگان حادثه میتوانست و کم میشد از اتاق کاری بیرون براید، زندگی واقعی را به این درجه وحشتناک تصور نمیکرد. چنینش مینمود که خواب میبیند یا به شهری پرقصه بیگانه افتاده. سر به زانو گذاشت. مدت طولانی هنگامی که به خود آمد، چهره حیرت زده امکش را دید و برخاست و قدم با آستانه پروکراتور ناحیه گذاشته به امکش با قطعیت گفت: شما نوید. مفتش حجت خبرنگار را با دقت گویا بار اول میدیده باشد از نظر گذرانید و بعد آن را سوی صاحبش به پروانه پرتافته با وقارانه کله خودش را برداشت. برای اینترویو ما تیار. فقط 2-3 بار نام شف نویسید که آدمی خوب است. تنها بعد آمدن آن کس شماره جنایت های کشاده شده زیاد شد. جمشید خودسرانه پاسخ داد: من برای صحبت نه، بلکه برای سنجیدن مکتوب خدیجه قاسمова از کوچه اوستینова 13 خانه 42 آمدم. او پیش از مرگ به ما نامه نوشته بود که چند نفر میخواهند نابودش کنند. طرز به من معلوم شد خدیجه زنده نیست. چشمان مفتش از کاسه‌خانه سرش گویا بیرون جهیدند و او عصبیانه با تندی پرسید: کی تصدیق میکند که وی را کشتند؟ نخواهد شما کارمندان یک روزنامه با آبرو به نامه یک فاحشه باور کنید؟ بعد آنکه جمشید در جواب این سوالها خاموش ماند، مفتش به هجوم گذشت: ما نتیجه کمیسه طبی را داریم. هیروئین را از مقدار زیاد استعمال کرده نابود شده است. یگان اساس برای شبهه نیست. حتی کسی از بودن خوف کشتار وی خبر ندارد. جمشید خود را یک بار از دست داد. عصبهای تمام روز ترنگش یک بار گویا کفیدند. دستانش می لرزیدند. آوازش در گلو پیچید: خدیجه را کشتند. بودن خوف کشتار را همسایش تصدیق کرد. شما این را خوب می دانید، ولی می ترسید از آشکار شدن آن. متهمها، پاره‌خورها. اما من این کار را همین خیل نمی گذارم. اشک از دیدگان جمشید روان شد و مفتش به خود نآمده در تاز برآمده رفت. قبولگاه دکان کم آدم بود. بعد چند دقیقه انتظاری جمشید الکی در رو بروی دکان مرد سرسفید عینکی می نشست. خدمت؟ دکان بی‌پروایانه به ژورنالیست نگریست. من جمشید حبیب از روزنامه گلبانگ. چند سال پیش در فاکولته شما خدیجه نام دختر می خواند. او به ما نامه دارد. فهما. گپ جوان را برید دکان. این دختر سبکپا بود و ما او را از فاکولته پیش کرده بودیم. دیگر یگان خیل معلومات داده نمیتوانم. جمشید یک بار آتش گرفت. چه خیل نمیدانید؟ آخر شوهرش هم در همین فاکولته میخواند. من وظیفه دار نیستم که نامناسب هر یک دانشجو را دانم. از زمان تحصیل آنها چند سال گذشت. میفهمید؟ دکان با مشت به میز کوفت. جمشید احساس کرد که دکان را پرسش وی به تعجب نآورد. گویا همه گفتگویش را با مفتش میداند. صحنه گفتگویش با مفتش پیش نظرش زنده شد و ناگهان مثل مرغزیده پریده خست. او با مفتش گفته بود که همسایه به جان خدیجه قصد داشتن بعضی ها را میداند. دیوانوار دویده برآمد و نعمت الله در بیرون انتظار لحظه حیران ماند. از پی جیانش دوید. دیر شده بود. نزد درآمدگاه خانه خدیجه سرودم بود. چند دختر روی زنبر جسمی روپوشته را می برآوردند. نعمت الله اولین شده به خود آمد و با کتف لتنانت در این مراسم حضور داشته زد. تینجی؟ یک پیرزن روز هنگام از زینه پایه فرامدن پیشپا خورده غلطیده است. بیچاره، یک مرگ. یک دانه سیگار ده.
баъди он ки ҷамшед вохӯриҳояшро бо пиразану муфаттишу декан қисса намуд. неъматулло сӯи ҷамшед даст дароз кард. баъди оташ задани сигор ба ёд овард ки бори охирин рӯзи марги ҳамсараш сигор кашида буд. вазъи имрӯзааш аз он рӯз кам фарқ дошт. умедҳояш нӯги қил меистоданд. ҳаёти ҷиянашро хатар таҳдид мекард. аслан то марги пиразан ӯ вазъиятро ҷиддӣ қабул накарда буд. аммо ин марг он қадар ҳуши вайро ба сараш овард ки пешорӯяш фақат дарҳои бастаро медид. ҷамшед дар таҳлили ҳодисаҳои охир оҷиз бошад ҳам қатли хатиҷаро ба дасти хоҷагонаш гумон мекард. вале неъматуллои огоҳ аз қонунҳои ин бозӣ бо далелҳои раднашаванда метавонист андешаи ҷиянашро ботил барорад. ӯ хуб медонист агар сабаби куштор пули русткардаи хатиҷа мебуд, ҳамсоғарони декан яқин духтарро азият дода он пулро мерӯёниданд ва ҳам ин пулрусткунӣ хатиҷаро назди онҳо муттаҳам менамуду то охири умр бечора дар меъдааш чун қарздор бор мекашид. аз ин андешаҳо милисаи таҷрибадор ба хулосае омад ки қотили хатиҷа хоҷагонаш не, балки шавҳараш аст. марги хоҳар, фоҳиша шудани дӯстдошта, ба кадом шахси бегона супоридани фарзандаш ва ору номус шавҳарро маҷбур карда то қотили ҳамсар шавад. лек инҷо суоле бармеомад: чаро хоҷагон мехоҳанд қотил ошкор нагардад? ду андеша пайдо мегардид: ё шавҳари хатиҷа ҳамдасти онҳо аст, ё аз сиру асрори хоҷагон хуб огоҳ мебошаду фош шудани ӯ фош шудани онҳо ҳам ҳаст. неъматулло ин андешаҳоро ба ҷамшед баён намуда ба қарори қатъӣ омад: ту бояд ба зудӣ ба пойтахт баргардӣ. пулҳои хатиҷаро бо худ бар. мактубҳоро нусхабардорӣ мекунем. нусхаи аслро ба ман гузор. ман кофтукобро давом медиҳам. шиносоям кӯмак мерасонанд. аз ҳама навигариҳо туро огоҳ месозам. ҳоло ба сардабират чизе нагӯй. ҷамшед хурсандона бархост ва ду коғази $100 назди амакаш гузошт. дар кор не, мон гуфт неъматулло баъди чанд лаҳзаи дудила истодан, ҳарчанд оташаке бо дидани пул дар чашмонаш барқ заданд. аммо ҷамшед аллакай берун рафта буд ва садои гуфтугӯяш бо фаришта ба гӯш мерасид: ана ин суроғаи мо, мақолаҳои навиштаатро равон кардан гир. беҳтараш ба дасти шиносҳои ба пойтахт мерафта фиристон, зудтар мерасад. неъматулло табассум кард, лек дар ин табассум нақши нобоварию ҳузн эҳсос мегардид. боби дуввум: дар сояи суратҳо. ӯ дар ин шаҳр як марди танҳое буд. муҳаммадзамони солеҳ. ҷамшед баъди ба пойтахт расидан ният дошт ки субҳидам пеш аз дигарон ба идораи рӯзнома омада ҳама ҳодисаро ба Шавкат Расулӣ ҳикоят хоҳад кард. вале аз хастагии роҳ натавонист барвақт аз хоб хезад. ҳангоме ба идораи рӯзнома расид, ақрабаки соат ба 13 наздик мешуду маҷлис дар ҳузури сармуҳаррир оғоз шуда буд. ҷамшед иҷозат пурсида ворид шуду Шавкат Расулӣ баъди ҳолпурсӣ шахси наверо ки дар миёни ҳамкорон менишаст ба ӯ шинос кард. ин кас собиқ хабарнигорамон дар шаҳри Гагарин, Орифи Фарҳод, чанд муддат дар Русия буданд. минбаъд боз бо мо кор мекунанд. мард хаёлолуд тарафи ҷамшед сарҷум монд. вай шахси қоматбаланду таноманд, тосару сафедрӯй ва чашмтангу хоболуднамо буд. куртааш ҳарчанд хиҷиму дарзмол накарда менамуд, вале салобате ки аз чеҳрааш меомад ин камбудиро мепӯшонд. баробари шунидани номи ӯ ҷамшедро гӯё барқ зад. ҳамагӣ 1.5 сол муқаддам Орифи Фарҳод машҳуртарин журналисти кишвар ҳисоб мешуд. навиштаҳои танқидии ӯ, талошаш баҳри ҳақиқат, зиддиятҳояш бо амалдорони давр он қадар вайро миёни хонандагон маҳбуб карда буд ки аслан бисёре ба хотири Ориф рӯзнома мехариданд. маъз навиштаҳои ин журналист ҷамшеди навҷавонро водор карда буд ки ин пешаро интихоб намояд. орзу мекард ки бори Орифро аз наздик бубинад, ҳамсоҳбат шавад, шогирдаш бошад. ҷамшед танҳо навиштаҳои ӯро мехонд, аз ӯ илҳом мегирифт ва дар навиштаҳояш як нав пайгирӣ аз услуби эҷодии ӯ эҳсос мегардид. ва чун ба Гулбонг омад, нахустин суолаш аз Шавкат Расулӣ дар бораи ин журналист буд. он вақт сармуҳаррир як каме норозиёна дар курсӣ тоб хӯрда, айнакашро аз чашм гирифт. ӯ аз мо рафт, ҳоло дар Русия аст ва пас аз қадре таҳаммул афзуд. шояд рафтанаш ба манфиати рӯзнома ҳам буд, бисёриҳоро ба рӯзнома душман кард.
ҷамшед бадтар аз посбони рӯзнома дар бораи Ориф маълумот гирифт. Ориф касеро писанд намекард. навиштаи ӯро касе ҷуръати таҳрир кардан надошт. ӯ бо маълумоти миёна ба кор омада буд ва маҳз истеъдоди баландаш сармуҳаррири он давраро водор сохт, то бо ин маълумот вайро ба кор бигирад. Ориф зуд шӯҳрат ёфт ва аз тамоми редаксия дида хонандагон бештар ба ӯ муроҷиат мекарданд. аммо рӯзе пас аз мақолаи танқидиаш барои соҳиби маълумоти олӣ набуданаш бо фишори боло дар даруни нохунак вайро аз кор гирифтанд. Ориф дар пойтахт таҳсил карда наметавонист, зеро қариб омӯзгорони ҳама донишгоҳҳоро ба худ душман намуда буд. аз ин рӯ ба шаҳри Гагарин рафт ва дар факултаи навтаъсиси рӯзноманигории ин шаҳр таҳсил мекард. баъди рафтани ӯ рӯзномаҳои озодандеш ончунон ба Гулбонг фишор оварданд, ки муассисони рӯзнома маҷбур шуданд рафтани Орифро ба гардани сармуҳаррир бор карда, бечораро аз вазифа ронанд. Шавкат Расулӣ баробари ба сари вазифа омаданаш ба шаҳри Гагарин рафта, Орифро розӣ кунонд, то чун мухбири Гулбонг дар он шаҳр фаъолият кунад. дере нагузашта нооромиҳо оғоз шуданду рӯзнома муддате аз фаъолият боз монд. сармуҳаррир тамоми дороии идораро ба коргарон тақсим кард. аммо дар ин масъала нисбати ин журналист ноинсофӣ намуд. журналист ба пул сахт муҳтоҷ буд, вале Шавкат Расулӣ худ 2 машинаи идораро соҳибӣ карда ба машҳуртарин хабарнигор фақат кондитсионери кӯҳнаеро дод. Ориф чизе нагуфт, чунки муҳтоҷи пул буд. лек баъди фурӯхтани кондитсионер дар рӯзнома наистод ва ба Русия рафт. ин идораро ки ҳоло мебинӣ чанд тоҷир бо умеди тиҷорати рӯзнома аз нав созмон дода ҳама амволи даркориро аз нав хариданд, вале чун ин фоида ба даст наомад, ҳамаро ба Шавкат Расулӣ ҳавола карданд. ин нақли мӯйсафед мисли афсонаи аз ёд карда дар дунёи хотираҳои Ҷамшед зинда шуд ва ногаҳон барқвор фикре ба сараш зад. ҳодисаи ба хатича рӯйдодаро бояд ба Ориф гуфт. танҳо ӯ метавонад ба Ҷамшед кӯмак расонад. охир ин журналист садҳо ин гуна воқеаҳоро аз сар гузаронида аст. аз ин рӯ ҳангоми маҷлис тамом шуду Ҷамшед бо сармуҳаррир танҳо монд, бо гуфтани чанд ҷумла иктифо кард. ба прокуратураи ҳамон ноҳияи шаҳр ки Хатича мезист рафтам. чанд вақт пеш аз рафтани ман худкушӣ кардааст. дигар пурсуҷӯ нанамудам. аммо маълум мешуд, ки барои Шавкат Расулӣ муҳим чизи дигар аст. ӯ беэътиноёна даст афшонд. хуб кардӣ. пас пиёлаи чойи дасташро нӯшида ба сари мақсад омад. гӯш кун Ҷамшед, Орифро барои зиёд кардани теъдоди рӯзнома аз нав ба кор гирифтем, вале ӯ ҷои истиқомат надорад. хонашро баъди гурехтани падару модараш як силоҳ ба даст гирифтааст. чанд рӯз боз дар ҳамин идора мехобад. ту дар хонаи иҷора танҳо зиндагӣ дорӣ. намешавад ки Орифро ҳамроҳ гирӣ. Ҷамшед лаҳзаи худро гум кард, лек аз тарси он ки сармуҳаррир ҳолати ӯро дигар хел нафаҳмад, зуд посух дод. чаро не? баръакс барои ман хуб мешавад. охир аз Ориф бисёр чизҳоро омӯхтан мумкин. Расулӣ лабханде зад. фақат нӯшонӯширо не писар. ҳамкори мо журналисти хуб аст, лек вақтҳои охир зиёд менӯшад. бегоҳ баъди тамомшавии вақти кор Ҷамшед назди Ориф омад. рафтем. журналист аз рӯи рӯзномаи пешаш буда сар бардошту бархоста як сумкаи кӯҳнаи майдаҳакеро бардошт. нигоҳи кунҷковонаи Ҷамшедро дида бори аввал тӯли ин қадар вақт овоз баровард. бойгари ман ҳамин қадар. журналисти ҷавон раҳораҳ меандешид. наход журналисти машҳуре ки 1.5 сол пеш номаш вирди забонҳо буду барои бисёре шиносоӣ бо ӯ боиси ифтихор мегашт, аз моли дунё ҳамин сумкаи майдаҳаки фарсудаеро дошта бошад. аммо муҳим он буд, ки Ориф ба Ҷамшед дар масъалаи Хатиҷа маслиҳат дода метавонист. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.